Салом бародарони азиз. Бачаҳо мо бор мебарем ва Москва ва Тоҷикистон. Техника, мебел, чизое ки мо дар хона истифода мебарем дар Тоҷикистон қиматан ҳам ба ҳамаш ахито мебиёянд. Не ки шумо метавонед аз Россия, аз шаҳри Москва ё ки Екатеринбург бор рой кунед, чизе ки шумода дар кор аст, чизе ки мисол дар Тоҷикистон шумо харида наметавонед, аз ин ҷо мехаред ва ба фурӯҳо рӯй мекунед. Ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон мебаранд. Дар раҳрӯ агон проблема намешава, ҳеҷ ка чизои шуморо намегира ва агони хали фикри безебам накунед. Чанс бошед ки ба ҳамин компания одамо бор рӯй мекунанд. Аз чизи майда саркада то трактора рӯй кардагиян ва мебел, диван, холодильник, стул, чизе ки дар фикршон медроя ҳамон чизоро рӯй кардан мегиранд ва аз Тоҷикистон хеш таборшон мераванд мегиранд ё ки ҳамин компания худаш мебаранд метия. Марҳамат номерошон дар таги видео ҳаст ва дар экранотон ҳастанд. Занг занен, чизе ки шумо дар корай 10 кило, 20 кило ё ки 1-2 тонна боша мебаранд бе ягон проблема. Техника, мебел, чизое ки мо дар хона истифода мебарем дар Тоҷикистон қиматан ҳам ба ҳамаш ахито мебиёянд. Не ки шумо метавонед аз Россия, аз шаҳри Москва ё ки Екатеринбург бор рӯй кунед, чизе ки шумода дар кор аст, чизе ки мисол дар Тоҷикистон шумо харида наметавонед, аз ин ҷо мехаред ва ба фурӯҳо рӯй мекунед. Ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон мебаранд. Дар раҳрӯ агон проблема намешава, ҳеҷ ка чизои шуморо намегира ва агони хали фикри безебам накунед. Чанс бошед ки ба ҳамин компания одамо бор рӯй мекунанд. Аз чизи майда саркада то трактора рӯй кардагиян ва мебел, диван, холодильник, стул, чизе ки дар фикршон медроя ҳамон чизоро рӯй кардан мегиранд ва аз Тоҷикистон хеш таборшон мераванд мегиранд ё ки ҳамин компания худаш мебаранд метия. Марҳамат номерошон дар таги видео ҳаст ва дар экранотон ҳастанд. Занг занен, чизе ки шумо дар корай 10 кило, 20 кило ё ки 1-2 тонна боша мебаранд бе ягон проблема. Техника, мебел, чизое ки мо дар хона истифода мебарем дар Тоҷикистон қиматан ҳам ба ҳамаш ахито мебиёянд. Не ки шумо метавонед аз Россия, аз шаҳри Москва ё ки Екатеринбург бор рӯй кунед, чизе ки шумода дар кор аст, чизе ки мисол дар Тоҷикистон шумо харида наметавонед, аз ин ҷо мехаред ва ба фурӯҳо рӯй мекунед. Ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон мебаранд. Дар раҳрӯ агон проблема намешава, ҳеҷ ка чизои шуморо намегира ва агони хали фикри безебам накунед. Чанс бошед ки ба ҳамин компания одамо бор рӯй мекунанд. Аз чизи майда саркада то трактора рӯй кардагиян ва мебел, диван, холодильник, стул, чизе ки дар фикршон медроя ҳамон чизоро рӯй кардан мегиранд.